Ма да ягон блогер должен нестам ки ачод учотиюм арус як бор фата мебиша зеб дора дим карта арус да уже зеб наметиба против ма видео мекунан хилс ҳабедор кади мега хилс па нахоб пеши шеҳр биёяд видеои ма пладняй кадомида ки видеои ма дар курай марҳамат занг занен мо кориш мора зато дар канали но бадбахти дигари бировардӣ но ҳароми беэмон ты якум видеои мара бировардӣ та аёдро мезанем ту барои масҷид рафту меги изо накаш баъди масҷида сиёнка када омаданат занг задӣ гуфтӣ ки 10,000 партов ишам даказад мекунам ту бадбахт беэмон хитонат шумо миллион нагиред ҳаққи тоҷик месӯзум тоҷика дӯст медорум дар ҳақиқат хизмати тоҷикда маём нестайнами ма бори ба дили гурда нестай оли ягон тоҷике ки биромада публична видео куна калазар чаму дига миллат чаму пули тоҷика гиратия. Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бачаҳо. Рӯзеш расид ки мо видео кунем, видеое ки беасос мебуроранд. хоҳиш мекунам зуд боваритона нишон натиҳен. айрӯи и бадбахт айрӯи и ҳаромӣ ҳамин арус як бор фата мебиша зеб дора дим карта арус да уже зеб наметиҳа аи аруси шағоле ки ози ба против ма видео мекунанд хилс ҳабедор кади мега хилс па нахоб пеши шеҳр биёягу то ба кадам хидо ё хостанд аввал якум очрад ё хостанд популярни шаванд хатия шумо кира бовар кардаген гӯш кунен ака кира шумо бовар кардаген и бадбахте ки шумо боварш карден и гашта мега ки валлоҳ биллоҳ таллоҳ мега то соати 5 бега видео ма мебурорум видеоша набуровард якум очрад кати бобоҷон вақти видео кард гуфт ки валлоҳ биллоҳ таллоҳ гуфт ма блогер нестам ма барои хайп накардистам барои хайп накардиста бошӣ куҷо зур мезанӣ дига далши агане дуюмаш сеюмаш чӣ гуфтаним бачаҳо чӣ видеое ки против ма беасос мебурояд ура бовар накунен ай ҳамат хоҳиш мекунем ҳақоратҳои қабе нанависен шукри аллоҳ ман 6 фарзанд дорум ягон таша як хлеб намехарам ай леви пул худоро шукр чанд даходо астай чанд даромадо ай чанд ҷо астай аввалаш худованд дуюмаш ма дар тамоми видеоам қариб дар эфиром гуфтагим ки видеои ма пладняй ӯ чӣ асосаш чие ки ӯ мара ҳаромхӯр бироварда шумо я хеле бовар карден асос и шида наметавонад ки ма услугаи хидмат 50,000 нархша мондум ма дар анапа будам шерои аллоҳ як бародар занг зад шояд ам бародарам сохтакор кардаган ай хичонаям бародаре ки мара занг зад гуфт ки бародар як видео дар курай бачам дар баниса ё ки баниса мебарем амхалӣ ма гуфтам ака видеои ма пладняй ма дар анапаём расходи туда абраднай ма бо тамоми ҳами инструментҳое ки мо мебарем видео сиёнка мекунем монтаж мекунем вориди ютуб мекунем худуда 50,000 меша қимат ай ҳамуҷа ягон блогери дигара ё бепул бикунад гуфтагим инаи гапи мая дар чандин видеоам гуфтагим ки видеои ма пладняй бо мегум услугаи мо пладняй ҳар рӯз мора занг мезананд ака нехали видео бурор ака оно хали мардум мо ҳар хел видео намебурорем видеои мо пладняй видеоҳои мо пладняй любой видеои мо мебурорем пладняй ина ишда бо мегум ки видеои ма пладняй кадомида ки видеои ма дар курай марҳамат занг занен мо кориш мора зато буд мекунем ҳолати ҳаромхӯри ама мефаҳмонам кадом ҳолатда мешавад ҳолати ҳаромхӯри вақте ки документи мардака мегирӣ меги ман мекунам пулша мегирӣ мебарӣ фаршӣ мекунӣ анаи якум ҳолати ҳаромхӯри чӯбаи бадбахти худозада намебурора видеои нав документиное ки фаршиви документ мекунанд якумаш дуюмаш ва ё ҳеч ка намешиноса ба ҳамин хотир и видео намекунад барои чи ки популярни намешавад 4-5 моҳ задеста ира ҳеч ка нигоҳам намекунад и ба хотири мо оврӯи мо худоро шукр ҳаст ва мемонад ягон вақт оврӯи ма ягон кас резонда наметавонад худ любой видео бурора ба кадом хотир ба хотире ки ман дастатична хизмат макардам миннат нашава пеши аллоҳ дастатична ман хизмат макардам дар халқи тоҷик то ба ҳозира ма кардистам ва мекунам ай дастам омадагиша фақат кадоме ки занг занен биё ака соат 3 шавай биё иҷа биё ака биё уҷара ма ягон
скори помощь нестам, ман МЧС нестам. бародарҷонум, ман 6 фарзанд дорам. худовандам гуфтага ки аввал ай хона ки берун биромадӣ чӣ ка ризқи фарзандота кор ка. Ман ки ризқи фарзандома ҳар рӯз бирома ҳозир як гап мода шидага хос аз бароси Аллоҳ кине, хос аз бароси Аллоҳ. Ман ҳар саҳар биром равам хос аз бароси Аллоҳ кунам. Ай куҷо мара кӯдакои ман серу пир мешаванд, ай куҷо кӯдакои ман калон мешаванд. вақте ки ман чиштам хе биром айдами мақсад дигарро кор кунам. бародарҷоно, фикри шахсӣ мая кадом блогери хича дастои намедона, кадоми музика на самом деле чӣ видеое мекунен плат мекунен, я нархи муайян, нархи хуб, нархи соз, што бинем хали шағоло пага дар ҳақтон гап ёфта натона. ма сурати иам намемонам, да ном шада зиято намегирам. ай сабабе ки ман намехоҳам ира рекламаи бепул кунам. И мара рекламаи бепул кард ба гуфти худаш. овруи мо буд ва мемона ва ҳастай. овруи мо ай рӯи хали шағоло намереза. барои чӣ ки и асос надора. И мега ки нархи шиша 50,000 гуфтае. ман нархи видео ма метавонам 100,000 бугум, метавонам 70,000 бугум, метавонам чӯба ту агар мардак бошӣ матрас ҳамаи записот ҳастае. чӣ хеле ки ту шағол запис мекунӣ ку ҳамаи записот ҳастае. то што ту мегардӣ мегӯӣ ки тобакана худо наъузубилло меги ҳама гап ҳама мегум, ҳама кор ҳама мекунам. охи э бародар, ту чӯба ай рӯи Аллоҳ кор намекунӣ вақте ки ту валлоҳ биллоҳ толлоҳ гуфтӣ ки соати 5 да видео мебуря, на биромад соати 5 да видео пагаш биромад. уже худованд тура хор мекунад ба хотире ки ту соати валлоҳ биллоҳ толлоҳ гуфтӣ соати 5 бегада мебуря, на биромад. дар канали но бадбахти дигарит бировардӣ, но ҳароми ту беэмон ту якум видеои мара бировардӣ. ту аёдат набирор ки ту иншааллоҳ рӯзиш мебияд ки ту худат мебинӣ ки ту хато кардӣ. дар ҳақиқат ту ждат кун, дар ҳақиқат ки номардӣ тамо чӣ хел рӯ мезанем. ту барои масҷид рафту мегӣ изо накаши баъди масҷида сиёнка кардан омаданат занг задӣ гуфтӣ ки 10,000 парто ишам даказат мекунам. ту бадбахта ӯ 10,000 ки ту ҳозир ай шағолита ай изо кашиданта биромадӣ гуфтӣ ку, биромадӣ гуфтӣ ки мада бобоҷон 10,000 рӯӣ кард. ӯ 10,000 барои билетат фақат рӯӣ кард. э бадбахт, э беэмон, хитонат шумо миллион нагирен. ман миллион нестам. ман бандаи худоям ки дар ҳаққи тоҷик месӯзам, тоҷика дӯст медорам. дар ҳақиқат хизмати тоҷикда маям. нестай нами мабори ба дили гурда нестай оли ягон тоҷике ки биромада публична видео куна калазар чаму дигар миллат чаму пули тоҷика гиратия. мара ки дастгирӣ накарден, ҳамин шуробода ай ҳамат хоҳиш мекунам дастгирӣ кунен. ман да ягон блогер должен нестам ки отчет учетиям. ман должен фақат дар анам подписчикои муҳтараме ки мара ҳурмат кардан, мада подписатсия кардан 2 сол 3 сол зиёд мешава мара нигоҳ мекунед. 200,000 одам да ман долженам анамо одамо кадомед ки мепурсе ман отчет учет метиҳам ки ман 1 рубл ша намехӯрам. ин пул и пул ягон ҷо намешава. то раиси маҳаллара мо гап задагем дар ҳақиқат и вынуждатсияи об доранд ин мардам. ман ин видеора доказательстваш карди шумо просто тамошо кунед мебурорам. то што ин мега ки ба ё ҳоли муҳтоҷ ба об ҳастанд нестанд, шумо мара внимательно гӯш кунед. вай мардак муҳтоҷ ба об наин буд. мегуфт ки ман фалончаи фалонча аз фалон қишлоқ фалон деҳа. шағолора бовар накунед. ин видеое ки беасоса бе ягон мебуд мақсад ман 50,000 он каса мегирифтам корша буд намекардам, ё ки мебуд дар ҳақиқат пуле ки ман гирифтам хӯрдам а ягон ҷо. и дигар видеоя ав то што на ӯ я лаққаи дигар ранги худаш видео кардагия я аскарбит кардани нестам. ҳам бародара узбек бародар боша, ҳам бародара ман эҳтиромона хеле хоҳиш мекунам ки дар фреб инаи бадбахто дода нашав. бародар вақти шуда омадӣ парокам кардӣ сари авқот даштем 40,000 оли дар иҷа гап бировардӣ ки 40,000 мара дод ихеухе чизе буд набуд. ахи паддагаворо буд. ту худат пула гирифта натонистӣ. айдумш зади и қадар давидӣ натонистӣ. мо рафтем пули тура гирифтем. ту ин рӯз омада мора бо видео мекунӣ дар ин шағоло изо накашидӣ. мо пули тура гирифта додагем. айдуми ту чандин рӯзо шаво давидем рафтем таги доми байда хов кардем даже ждат кардем. ту худат шоҳиди зиндаи
тизонакаш дивози хисти видео кардин майлаш ма рӯзим кадоми чӣ видео мекунен рӯзим неки бедарер видео накунен мардак шавен дар зиндагӣ хуб буд ганда буд ма дастаточна хизмат кардам ма ягон ҳаромхӯрӣ накардам ма чӣ даговоре кардагим холисалиллоҳ 40-60 мо договор кардагим 50-50 30-70 чӣ договоре кардагим ай рӯи договоро ма сума гирифтагим беиҷозати договоро ма сум гирифтагӣ нестам баъд чӣ гуфтаним ай ҳама эълони дига эълоне ки мо авиакассавоӣ кардем авиакассаи мо 500 рубл зиёд намемонем дар болои билет например 14 000 боша мо 14 500 мефурӯшем 15 000 боша 15 500 мефурӯшем 500 сум мо зиёд намемонем дар болои билет и бадбахто дар болои билет камиш да 3-4 000 мемонанд иё нахостанд ки авиакассаи мо предвигатсия шава иё ба ҳамин хотир моро памех биромаданд ки биё беасос ҳам боша андея видео кунем мардуми мо зудбовар мекунанд ба ҳамин хотир иё моро против мо санг задан лекин рӯзе мешавад ки чоҳкан зери чоҳа дар чоҳ ҳамиё меғалтанд баъд хитон тамошо мекунем ба ҳамин хотир ман иёра намехоҳам реклама кунам намехоҳам номи бадбахтора бигирам хитон медоне одамое ки маро медонанд то ҳозир рамада боваришон ҳаст ва мемонад ман бисмиллоҳи раҳмони раҳим ягон тоҷик не толка тоҷик ягон миллат ҳаром нахӯрдам ва намехӯрам то 2018 ман чӣ кори чӣ хатогие кардагиам шояд оли ягон шағолаш бурояд ки яна хали кардаги ано ман бо мегӯм ки ман нарбачаям дар вақти ҷоҳилиё буд дар вақти мақсад нофаҳмоиё буд ҳаром ай ҳалол фарқ намекардем анам ҳолатҳода мумкин чӣ коро накардагем лекин ҳоли ман рӯзеш меша бо як видеои дига мекунам ки ман кадом рӯз ҳалол ай ҳаром фаҳмидем чи ай баъди ҳамон ман намекунам ман фақат хос аз бароси аллоҳ кор мекунам ман дар видеоҳом гуфтаи будам ки видеои ман платни ай мара занг задак бародар ай хиди анапа хе хоҳиш кард ки хе биё ака хе биё ман питер даём гуфт ман дар анапа будам вай дар питер буд дар куҷо буд ман гуфтам ака расходи ман 50 000 мешавад ҳамида ки шумо ҳаромхӯрӣ бидонен майлс бигзор ҳамин ҳаромхӯрӣ боша агар ки шумо ҳамира ҳаромхӯрӣ донен ин ҳаромхӯрӣ нест бачаҳояча мара хушрӯ бифаҳмед ҳар рӯз шумо документи мардума мекунанд ҳаромхӯрӣ як кас видео карда намебурорад як кас гап намезанад барои чи иё сиёнка намекунанд документ мекунанд машиникӣ мекунанд одамо иё намекунанд сиёнка барои чи ки популярни намешаванд иё мехоҳанд айрӯи мо популярни шаванд тамоми чишона реклама кардан ба ҳамин боҳонаи мо шуда лекин кадом бадбахте ки видеои мара мебурорад аввалаш худованда ҷавобш ҳам мегирад боварӣ комил дорам ба боварӣ комил ман қасд намегирам ман қасдгир бача нестам ман иншааллоҳ хос аз бароси аллоҳ наказатшон мекунам ба доказаташ ба факташ ба далелаш иё тошто бе ягон асос ҳозир ман метавонам бигӯм ҷорҷ бурҷ аймад $100,000 машиникӣ карда гирифтагия значит шумо ҳамат бовар мекунед ҳамин гапа ин ҳам ҳамин кор шудагия ки ман ягон каса фареб кардагӣ нестам и бадбахт чун хали видео карда бо як хелет бовар кардем валлоҳи биллоҳи толлоҳи ана аис пас ман шуморо мегӯм ки секрети ҳамин видеои ҳамин бадбахт чӣ буд секретиш барои авиакассаи мо яъне авиакассаи ҳоҷи комрон ҳӯй кардагем ман бо мегӯм бачаҳояча ай 500 сум зиёд дар болои билет намемонем барои оформид кардани билет 500 сум шогирд мондагим ҳам ойликша мегира ҳам зато кидат нестай фреб нестай баъд чӣ гуфтанем барои мардуме ки билет мехарен хоҳишмандам ай ҳама рӯзи рафтантона яъне кадом рӯзда шумо дар билет даркурай рӯзи рафтантон ай куҷо ба куҷо даркурай ҳатман бигӯен як хелет мегӯен ака панҷумда билета бин панҷумда шогирд мебина билета мақсад 17 000 ёки 16 000 ёки 14 000 шумо мегӯед ки ай ҳама арзон шавем бо мебина ҳаштумда ай ҳама арзонаш 13 000 мумкин мегира оформид ки мега оформид мекуна ба мега панҷумда мода даркора бародарҷоно фақат ватсапда голос партоен ай кадом число ба кадом число даркораетона
ва ай куҷо ба куҷо дар кора як хеле меге ки мода ака вай дар кора билет дар кора душанбе охи ай куҷо дар кора мумкин та ай Свердловск пари мумкин та ай Питер пари мумкин та ай Москва пари ҳамира хушрӯ аҳамият битен мақсади моро бадном кардан фаҳмиден амад мақсадшон авиакасаи хичона реклама кардан тамом дига ягон чи нест авиакасаи ваё сравнит кине хитон просто зан кадоме ки билет харен ами я секрети дигара ма гап мезанам кадомет ки мехоҳен билет харен биревин ба хонаотон ба пеши зану фарзандатон 3-4 каса пурсен кадомиш ки арзон мегира ҳам бигирин тамом местаи хали хитона ғам дода 3-4 ҷо зан зане ҳозир любой ҷо ҷои чиза ҷои билет фурӯшоя 3-4 ҷошда зан зане кадомиш ки арзон мега сразу амуш оформит кине бигире шояд аймо қимат мега шояд ай ваё арзон мега ай ҳами каси арзона ай ҳаму бигире просто бадбахтора бовар накине ваё специально хали карда авиакасаи хичона реклама кардесиян авиакасаи мора намехоҳанд ки мисол знаменит шава авиакаса барои чӣ намехоҳам барои чӣ ки билетшона 3000 мемонанд дар я билет то 4000 мемонанд яром хиро не ки мо хоса аз бароси аллоҳ 500 рубл мондагем дар болои ҳар я билет бо қисарбаланд хонавобод зинда ва саломат у бадбахте ки баъди ҳоли видеои уро мебурояд якум ту бадбахт дар каналат бироварди видеои мара бе ягон асос ту ҷавобгӯӣ дар ин ҳами кор ту ҷавобгӯӣ ҳатман агар удалид намекунӣ матра ягон приказ наметунам указат намекунам просто иншааллоҳ видеое ки дар ҳақиқат ҳаромхорита мебурорем то што 10,000 барои мачита рафта сиёмка кардан факти дарериш кати беэмон ту меги 10,000 барои билетам роӣ кард ту чӯба беэмон намеги ки 10,000 дига барои масҷид ман зора задам ки пулте гуфтӣ мирта ба амрӯз бо тира ирӯз ту пад рих мондаги анаме қадар ҳардтон шумо машине ки якум дараҷаен ҳард ҳаромхире ки шумоен мара дар риятон банда наместонма дар риятон фаҳмида шумо беэмону разиле ки бо шумоен шумо просто мехоҳен мардума фатво дозене оводине кадом бародаре ки мехоҳен хайр кунен валлоҳи биллоҳи толлоҳи мехоҳен ки ма отчёт учётиём подписчик ки ма бошӣ скрин мекунӣ ки подписатсия кардагӣ дар любой видеом отчёт учёт ма мегум агар подписчик ки ма бошӣ ама и шағолот ама чӣ отчёт учётиём ма барои шағол отчёт учёт наметем отчёт учёта дар подписчик метем барои чӣ ки ма дар подписатсия кардагӣ мара ҳурмат мекунад далши мебинем хитон ки ягон рубл нито намерава оби шуробот ҳатман мешава шерои нари шуробот мара дастгирӣ кунен картара мемонем дар рӯи экран ҳатман ба аҳмеди шағолу нашавен одамо ҳозир дар як рӯз 150-200 рубл да фақат сигарет кашидесиян дискотекаҳо рафтесиян чӣ коро накардесиян арӯсода мебарем пулои калон барои ов нахост хайр накунем як бародармон 30 рубл роӣ карда худованд хайр таида зиёд гардона не ки дар карташам роӣ кардаги 158,000 рубл дора ош шаваша гап да у пулдорӣ вай намерава оши шава просто то издеваться кард то карташа скрин карда роӣ карда мега ки ака ман пул надоштам ҳами 30 рубл доштам ҳами 158,000 дар карташа тоба кардам майли шумо у дар кор надорем бачаҳои оча читон гуфтаниём хайри ҷория валлоҳ биллоҳ толлоҳ қасам мехӯрам як капекша то охирон капекша доказат мекунам ки ман намехӯрам ав пул ҳамаш дар мебинем видеоша мебуроя шланг мехарем шлангша мебинем чанд сумда ай куҷо ҳамаша ба факти доказат исташ мекунам ай кори хайр даст нагардонем ба ҳамеди ҳар хел шағол шуда ҳар хел шағолам бовар накунем ӯ агар асос медошт ӯ агар дар ҳақиқат ягон чек медошт ки мо 50,000 да ягон каса фреб кардагем корша буд кардаги нестем ана ин ҳолат дига мешед а то што мо корша буд кардагем и фреб намешава а то што услугай мая ма бо мегум ки ма дар ҳар ҷоям шерои на як рӯз мешад дар Свердловск як рӯз мешад дар Новосибирск як рӯз дига мешад дар Дубай як ҷои дига дар шо барои мара мехоҳем ки ман биём ҳамун корро буд кунам услуга платная бепул нест дар ягон ҷо аз бароси аллоҳ 3-4 сол кор кардем
бо чӣ хеле ки қайд кардам аз бароси Аллоҳ дар ҳаҷ як тасбеҳ наметавонам. бо мегӯм ки ма бесум намекунам ягон кора. кадоме ки маҷбурӣ нест охи накунен охи ина бо гуфтестам ки кадоме ки намехоҳем ки мо кунем ҳамун кора накунем тамом ягон ҷои маҷбуриш нест. 50,000 видеои ма ина кадомида ки маъқулай занг занен кадомида ки маъқул нест занг назанен ин маҷбурӣ нест. бо миллион тай дига блогера ҳар рӯз мерен ҳамун блогерро я хеле кункувакӣ мекунен ита видео мекунен пас мезанен музик шаве не як бор ман надидам ки як блогери тоҷика таъриф карда видеоша брорем корои хубша ина бобоҷон ама таъриф мекунам Қуръон тақсим мекунам ма таърифш мекунам Қуръон тақсим кард дар роликш ба хотири Аллоҳ ма таърифш мекунам ки Қуръон тақсим кард. ина якмаш дига бо мегӯм ки ту шағол меги ки 5-6 видео дорум ма 1 миллиону чанд ҳазор пули одамоя гирифтам додам. музики дили гурда дорӣ хоҳӣ ки мардум тара дӯст бидора ранги ма хоҳӣ ки популярни шавӣ анав хали видеота бишо ку ин видеое ки фата пӯшита ку я бор пӯшиди ду бор пӯшиди бе видео мондасти просто мехоҳӣ хайп қапӣ ки ма бо тара реклама кунам ма тара реклама намекунам шарманда ту баъди бад мемонӣ ту ягон гар ба айноми Аллоҳ мегирӣ ку ту ягон гар ба мусулмонӣ наздик нести ба худо ту дар таво ма зазорои тра медонам да таво лекин ба хотири Аллоҳ ман мардбачаи ман намехоҳам тра реклама кунам. ман медонам ки ту ин кора барои чӣ кардӣ ту ин ҳаромхӯрӣ пасти расво ту ин ҳама қадар риш монди ку ҳарда ту қатъи навм бадбахти дигари ҳардатонам дурӯғам хали риш мондаге ба маслиҳат ки шуморо мардум бисёр бовар кунад бизам риш дора мардум шуморо бовар намекунад барои чӣ ки шумо ҳаромхӯри калон шумо барои хайп любой кор дар озин барои видео охи ту мегӯй қатъи ту гап задам ҳо гап задӣ ма ҳамаи гапои тра дорум охи ту чӣ хиёл кардӣ ки мо надорем гапои тра бухоҳӣ ҳамаша хеле айнол мебурорум хеле ту брида мемонӣ ку казёл охи тра чӣ дар чӣ монанд кунам нестам хали ҷондоре ки тра ман монанд кунам ту да ягон чӣ нест ту хали тарозуи фаҳмидӣ чӣ хеле приказати кунан ҳамон хе кор мекунӣ ҳамон шаше ки дорӣ ку ҳамон номероти тра мега ки ту я шаши фачи шаши ту карочи барои ма ту эдибек меги ку ту эдибек нести ту шаши шаш ҳамон шашта номери шаш дорӣ авай барои ту зебанда арзанда эдибеки шаш зинда бошӣ. ман ягон гапи гандат намегӯм семиятам намерасам сарбаланд хонавобод зинда ва саломат кадоме ки барои худаш медона ма ҳалол мехӯрам ӯ худаш медона кадоме ки фикри бад дора боварам ки нитока мара кадомира ки видео мекунанд ҳамин шағоло беасоса ӯро бовар накунен бачаҳояча вақте ки асосиш катия ина асосиш кати ма видео кардагим видеои мара тамошо кунен ёд бигирен асосиш кати дар ҳақиқат факт дарериш катия қарздора натури қарздор бировардагем мошенника мошеникш бировардагем дар ҳақиқат фреб кардагем бо доказатиш кардагем аи шағол чӣ доказат кард доказати ҳамира мада бигем я бадмаст занг задаиша анама қадарай калаш ку бадмасти бадбахти ӯра ман намехостам лишни гап занам ӯ мега ки коли мола буд кард тоба кадам бо заншам гап зада коли мола буд кард мега иқаша гирифт ҳами чӣ договоре буд амура гирифтагем ана чил ма гирифтагем чил худаш 20 дигаша ташкил карда хӯрдагем ман ягон секрет надорам ман дар любой видеом гуфтагем ки ман пул мегирам ин шағол аки ёра дидагӣ набуда ҳамин қадар видеои мара тамошо накарда ин мина ҳамин видеоя шерои Аллоҳ кадомед ки барои мардуми широ буд хайри хутона дариқ надорем ва Аллоҳ сум ҷамъ нашида рӯи ҳам хели шағоло ки дурӯғ кардан ман бовар мекунем achod учод метем чиста барои подписчикам аз Сбербанк ҳама випискаҳоша мегирам до копейка ман шуморо нишон метем агар ки шумо мара бовар накунем хоҳиш мекунам хайри хутона сис намонен хайр кунем то ҳамун мардуми широбота соҳиби ов кунем мо шумо будем мардуми ортабуза ов додастем то ҳозира хайрияи ҳамаи мо шумо да даромадагии хайри ҷориявӣ шидагия иншаллоҳ бо мешава
учет бо мегӯм ки дар ҳар хел шағолни дастоиниёда нест. Фақат барои подписчикои муҳтарами хидмае ки ҳама шерои нара ба хотири наритон ба гапи мардум бовар накунен, дода нашавен, дастгирӣ кунен шери нар, ҳамат мебинен учоти анами ови шуробота. Боқи Сарбаланд Хонаобод зинда ва саломат тамошо кунен видеора. Ҳама ҷода падилица кунен то ба гӯши шағоло бираса ки хеле видео кардан дар кор нест. Кадомира ки видеои дурӯғ мекунан беасос, беягон чи ҳама одам хеди шағола ҳаёто наброрен. Кадом шағоле ки ҳам хали видео мекунад фалонча фреб кард аромхӯрӣ кард, фалонча ҳам хали кард аромхӯрӣ. Ака нав шумо ҳалола фаҳмиде паҳту ҳалола. ма тира мегӯм ки вақте ки ҳам лал ба даст ояд ҳам ёр наранҷад. Ту розӣ, ман розӣ, аллоҳ розӣ. Кадоме кати мо розӣ шудагем, мо кор шабуд кардагем. Ма факт дарер ту бихоҳӣ ман мебиёрам ки чанд видео ма бепул кардагем. Чанд видео, чандин видео бепул кардагем. Агар ту дан хали видео дар кор боша. Лекин ту беақлӣ, ту як беақлӣ ки ту дан истои та гап зада. Зинда ва саломат. Эсак, ман қашам мегӯм ки ту ма аввалаш худованд дар мардуми тоҷик дастатишна хизмат кардам, миннат нашава. Дуюмаш дар имина бо ҳамин мардуми бохтар да бисёртар хизмати ма расидага. Вале ман боварӣ дорам ки ҳамин шерои нари бохтар, ҳамин мардуме ки ма хизмат кардагим, ҳамо дару туф накунанд, чизе меги бугӯ. Фаҳмидӣ? ҳамо тира дару туф мекунанд ки та ҳама акара пастайд кардӣ, шағолита да ҳамин акаам кардӣ нисбати ҳамин ака. Ман ҳамин гапам да ҷавоб мегӯм ки мардуми дастоини Қирғизистонтепа тира ба худо дару туф мекунанд. Ту саги, ту шағол мемонӣ. Ягон ту як фата як бор пӯшидӣ, арӯсита нишон додӣ, дигин картад, уже тамом ту нодухтар шудӣ, дигар тура неинтерес не. Ҳеч ка тамошо намекунад. Бира даф шо.